салом алейкум, дӯстони азиз. Ва мана имрӯз як приложение зӯра ёфтем, ки дар вай ҳатман пул кор мекунед. Бародаро, ягон танқишӣ намекашед, танбалӣ накарда. одамое ки дар кор шиштен ва одамое ки дар любой кор, дар любой ҷо ки дастатон ба интернет ҳаст, ҳама вақт пул кор мекунед. ин чизи реальне. манам худам коркаросем нав ёд ҳамина ёфтам ва ба шумонам ёд метиҳам ки ва сар мекунем. ман ҳозир ба шумо нишон метиҳам чӣ хел кор мекунад. дӯстони азиз, рафтем ва сар мекунем. ана аз сараш медароед Play Market. Play Market ки дар омадед, болоша пахш мекунед. ВК Target. мана дидед буромад ВК Target. мана сураташ. ҳаминро пахш мекунем. ман скачат кардаги ин чизро шумо скачат мекунед. хай ҳама медонад чӣ хел скачат, чӣ хел вай. открит. баъд аз он ки дар омадем, мана инҷо дидед навистагӣ заработать, создать компанию, мои компания, личный кабинет, вывод средства, вывод пул, рефералы. хай рефералы это создать компанию, например, да. мана инҷа дидед контакт, Twitter, YouTube, Google+, Одноклассники. ман санёза намекунам ки шумо ҳамин 5 чизро ҳатман доред дар телефонатон, дар Android. любой телефон ба ҳозир любой одам ба ҳаст ҳамин чиз. ҳамин чизоя 5-ашам дар ҳамин программа бояд пайваст кардан лозим. так инҷа мебурем. например, мана дидед ҳозир шод 00 рублей. заработат ба пахш мекунед. мана дидед, мана навист ки у вас не привязаны аккаунты соцсетей. перед выполнением задания привяжите аккаунты в профиле. ҳамо аккаунтое ки гуфтам шумо, контакт, Одноклассники, Twitter ва другие. мана дидед уже задание дод. мана ВКонтакте ба вступите в сообщество. медаред подписаться мекунед. тамом группа ба. мана 36 тен. подпишитесь на канал YouTube ба медаред подписаться мекунед. канали любой одам ба фарқ надорад. и 48 почти 50. подпишитесь на аккаунт и Twitter масалан. ҳаминоба медаред масалан вай мекунед. ман ҳозир мисол даром агар уже мана дидед выполнить не приложение. мана выполнить, да. мана инҷа навис внимание қабул. ман чӣ карагӣ нестам. дидед ин чизи бисёр ҳатман чизи зӯр. вақта бекора нагузонед. ҳамин худаш сообщение омадан мегирад. шумо ҳам тек медаред, кнопка пахш мекунед. тамом пул омадост шотатон ба. баъд пула алубой ҷо масалан буроред мешад. алубой ҷо. мана например вывод средства зер мекунед. мана на счету 00. история операции нет. ҳеҷ кор накардем. мехоҳед дар киви кошелек, мехоҳед дар карта любой, мехоҳед дар телефон мепартед пулаша. фарқ надорад. дӯстони азиз, агар видеои ман маъқул шуда бошад, лайк монед, комментарий бенависед, подписаться кунед. раҳмат барои просмотр.